Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародаро, дидестен духовкаро. Ана ҳозир ман пеш назди мо вардан ҳамия якиме ки таҷриба карда будам, ҳамира ман мисол худам ки уқа намефаҳмидам, ҳайрон шуда будам. Ана нашуд чиз. Ана бародаро, мақсади гап ма бифаҳмонам дар шумо, вақте ки кушоданӣ бошен, як хело одилош айн парашам ҷо доранд. Нигоҳ кунед. Як хело бо як хело ҳамихели духовка айтак кушода меша. Ана айтак ки мекушоем инҷара мебардори ҳуй меша. Ана ки бародаро нигоҳ кунед. Ира ранги кашкашака, нигоҳ кунед. На дарша мекушоем, ина дидесен болтуша. Ина як, ина ду, ина се, ина чор. Ана ки нигоҳ кунед. Ҳозир бо ма тарзи кушоданашам нишонтон метиҳам. Видеои ақибда барои иша бифаҳмонам. Ана ки ба пра сёнка мекунам, пра бо диққат тамошо кунен, хушрӯ бинен. Якам ҳамин чида меғалтен, кушоданаша чӣ накунед. Бо чанд нозукии дига дора, ин давом видеода тамошош кунен. Ана ман мефаҳмонам, пра сёнка мекунам ки чӣ хел мекушом, чӣ хел ҷон меканам, шумо ҳам ёд гиред бинед. Хоб, тамошо кунед. Давоми ҳамин видеода мепардозам.